соли ҷорӣ ба анҷоми набардҳои хунини ҷанги солҳои 1941-1945 ки таърихи башарият мислашро надида буд ва ғалабаи инсоният бар фашизм 74 сол пур мешавад. баробари ҳамаи халқҳои сулҳхоҳи олам мардуми тоҷикистон низ ин рӯзи таърихиро ҷашн мегиранд ва имрӯз дар боғи ғалабаи шаҳри Турсунзода ба муносибати ин ҷашни бузург чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар оғоз раиси шаҳри Турсунзода муҳтарам вализода Абдуқодир Исуф аз набардҳои хунини ҷанги солҳои 1941-1945 ки таърихи башарият мислашро надида буд назди ҳозирин суханронӣ намуд. корнамоӣ ва ҷонфидоии миллати мо дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ бемисл арзёбӣ гардида дар саҳифаи таърих абадан сабт гардидааст. ҳамдиёрони гиромӣ, дар даврони соҳибистиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нигоҳубину парасторӣ, расонидани кӯмакҳои молиявӣ ва ғамхориҳои иҷтимоӣ ба собиқадарони ҷанг вазифаи муқаддас шуморида дар ин самт чораҳои зарурӣ амалӣ менамояд. таҷдиди рӯзи ғалаба бори дигар ҷаҳониёнро ҳушёр менамояд ки дӯстиву ҳамкорӣ омили асосии сулҳу субот ва бунёди рӯзгори ором осуда ба ҳисоб меравад. амалиятҳои мусаллаҳона ва терроризм бори дигар собит менамояд ки сулҳу дӯстӣ ва зиндагии осоишта ганҷи бебаҳо буда ҷомеаи ҷаҳониро мебояд бар зидди чунин падидаҳои номатлуб бо эҳсоси баланди инсондӯстӣ мубориза барад. вобаста ба ин ҷавонони моро мебояд имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ки чун сипари боэътимоди мамлакат арзёбӣ мегардад хизмати содиқона карда ҳифзи дастовардони истиқлолиятро дар таъмини зиндагии осудаи сокинон ҳамеша омода бошанд. мо шукргузорем ки дар Тоҷикистони маҳбуб осмони софу мусаффо ва рӯзгори обод ҳукмфармо буда собиқадарони ҷанги бузурги ватанӣ ҳамчун тарбиятгари насли ҷавон дар ҷомеа мансуб меёбанд. муҳтарам собиқадарони ҷангу меҳнат, ҳамдиёрони азиз, бори дигар ба ифтихори солгарди рӯзи ғалаба шуморо табрику таҳният гуфта ба шумо рӯзгори обод, осмони софу мусаффо орзу менамоям. иди ғалаба муборак. шуҷоату диловарии фарзандони бо ору номуси халқамон дар давраҳои ҳасоси таърихӣ аз ҷумла дар солҳои ҷанги дуюми ҷаҳонӣ намунаи олии ватандӯстӣ ва сабақи беҳтарини мардонагиву ватандорӣ барои наслҳои имрӯзу оянда мебошад. омӯзиши таҷрибаи зиндагӣ, ҳаёту фаъолияти собиқадарони ҷангу меҳнат ва маслиҳату машварати онҳо ба наслҳои имрӯзу фардои ватани азизамон дар роҳи ҳимояи марзу буми сарзамини аҷдодӣ ва рушди давлати соҳиби истиқлоламон дастури амал ба ҳисоб меравад. дар ҳафти чорабинии мазкур иштирокчии ҷанги бузурги ватани Ашуруф Назарбобо ба сухан баромада ибрози миннатдорӣ ва хушнудӣ аз пешвои муаззами миллат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода намуд. Тоҷикистони мо ҳамин қадар рани гузашт, ҳамин ҷанговаро омадан ҳамаашон рафтанд. ҳамин як 20 барасми 10 барасми мондем. акун ман афсухани ҳамин худам мегӯям ки раҳмат ҳамин калонҳо ки ҳам вақт моҳона юхла мекунанд 100 бор раҳмат ҳамин ома гуртоқ имом Али Раҳмонов баям мана ҳамин идои омада ки ба ҳама вақт моҳона юхла мекунанд моҳон ба ёрдам мекунанд раҳмат ҳамин калонҳо баям имом Али Раҳмонов баям худои умри дароз диҳад умри бачаҳо диҳад бо Тоҷикистон 20 соли дигар кор кунад бо гулу гулзор кунад. раиси муҳтарам шумо баям худо умри дароз диҳад райони Турсунзода худо тинҷи амонит диҳад худо парвардгор чӣ нияти чӣ талаби доретон ахадини худаш меяд саргардонад. дар фарҷом раиси шӯрои собиқадарони ҷанги Афғонистон Холуф Ҷӯрабой иштирокчиёни ҷангро ба рӯзи ғалаба табрик намуда аз хотираи неки фарзандони шуҷои ватан ки барои зиндагии осудаи наслҳо ҷонбозӣ карданд ва собиқадарони меҳнат ки дар ақибгоҳ шабу рӯз заҳмат кашиданд ибрози андеша намуд. имрӯз дар тамоми ҷаҳон 74-мин солгарди ҷашни иди ғалабаро қайд мекунанд аз он ҷумла дар Тоҷикистон ва шаҳри Турсунзода. ман аз номи кулли собиқадарони интернационалист ба ҳамаи иштирокчии ҷанги рӯзи ватани сари тазим мебарам ки имрӯз онҳо ҳаёти хурсандона барои мо пешво карданд. ман ба тамоми ҷавононе ки имрӯз иштирок мекунанду
ба кулли ҷавонони Тоҷикистон хоҳиш менамоям, ки хониши аъло, одоби хуб ва барои ҳимояи халқу ватан доим омода бошанд. бо гузашти 74 сол башарият корнамоиву диловарии ҷовидонаи миллионҳо нафар фарзандони халқу миллатҳои гуногуни сайёра ва аз ҳама беш даҳшатҳои он ҷанги хонумсӯз, ки дар таърих ҳамто надошт, фаромӯш накардааст ва барои насли имрӯзи ҷаҳон он дарси ибрат аст ҷиҳати ҳифзи сулҳу субут ва амунӣ дар замин, зеро ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз фаромӯш нашудааст. Зайнаби Зайниддин, Дилмурод Шарипов, хабар.